Ассалому алайкум дӯстон, подписчикои канали мо. Ин дафъа мо оиди дамкутаӣ суҳбат мекунем. Ин бемориест хос ба шуш. Аз рӯи кадом аломат дамкутаиро фарқ кардан мумкин аст? Нафаре ки ба ин яъне дамкутаӣ гирифтор аст, чун ҳаракат кунад ё пиёда равад, нафаскашиаш танг ва тез мегардад. дар мобайни сукуни ду ҳаракати нафаскашӣ ором буда наметавонад, балки беихтиёр пай дар пай нафас мегирад. пас чӣ бояд кард? ҳар рӯз ман ҳамин гиёҳе аст сумбул, ман ҳамин агар ҳар рӯз 30 грамми дар об ҷӯшонида он обро нӯшидан дар кор, тамом. ин имкон медиҳад ки ҳамин дамкутаӣ дафъ шавад. дигар чиз тавсия, ҳар рӯз мо ҳозир ҳамон чизҳоеро тавсия медиҳем ки бо яъне асал, бо асал ҳамон чизҳоро яъне мо вақте ки истеъмол кунем имкон медиҳад ки дамкутаӣ нест шавад. яъне ҳар рӯз 5 грамм решаи савсани кӯҳӣ, ман ҳамин решаи савсани кӯҳиам ман ҳамин шакл дорад, ман решаи савсани кӯҳӣ агар ҳамиро ҳар рӯз 5 грамм дар об ҷӯшонида он обро бо асал нӯшидан дамкутаиро дафъ мекунад. баъд чизи дигар ҳаме ки ман ҳамин гули бобуна яъне рамашка меган, ҳамуна ҳар рӯз 10 грамм дар об ҷӯшонида он обро бо камтар асал, ман ҳамин асале ки нишон додем, бо камтар ҳамин асал агар биёшомем дамкутаиро шифо мебахшад. чизи дигар ҳаме ки ман ҳамамон медонем юнучқаи зардак меган, инам ҳама ҷода мешавад, бисёр ҷода беда меган, бо дигар номҳоам доштагӣ дорад. ҳамин юнучқара ҳар рӯз 10 грамми ҳамина дар об ҷӯшонида он обро бо ҳамон асале ки ҳозир гуфтем менӯшем, дамкутаиро ислоҳ мекунад. чизи дигар ҳамин ки ба андозаи донаи биринҷ афюнро бихӯрем, дамкутаиро ки аз гармӣ бошад судманд аст. тавсияи дигар ҳамин ки ман ҳамин зағир, тухми зағир, ман ин шакли ҳозир хомдай, ҳамин тухми зағири бирён карда, баъд мағзи бодоми ширин, аз ҳарду мо 40 грамми мегирем, ҳамин ҳардуро соида яъне куфта дар 150 грамм асал сиришта яъне якҷоя мекунем, ҳар рӯз ай ҳамин чизе ки мо тайёр кардем 15 грамми хӯрдан дар кор, ҳамин имкон метиҳад ки дамкутаӣ нест шавад. тавсияи дигар ҳамин ки ҳар рӯз 40 дона чилон, 40 адад чилонро ҳар рӯз агар мо хӯрем дамкутаиро шифо мебахшад. баъд ҳар рӯз тавсияи дигар ҳамин ки ҳар рӯз хӯрдани 3 дона мағзи бодоми талх имкон медиҳад ки ҳамин иллати дамкутаӣ нест шавад. хоб бо аз ҳамин чихеле ки ҳозир равғани вай гуфтем, бодоми талх гуфтем, бо метавонем ман ҳамин равғани ҳамонам ҳаст, ман равғани ҳамонро агар бодом мана пайдо кардем, ҳамин равғани ҳамин бодоми талх агар ҳар рӯз ҳамин 10 грамми ҳамина бо пудинаи боғӣ, мана пудинаи боғиам ки ҳама ҷода мешавад, ҳамин ҷое ки бисёртар лавои ҷуворда мешавад, лавои ҷӯй ҳамон чизода мешавад, ҳамонро агар бо 10 грамми ҳамин агар бихӯрем, ин имконият медиҳад ки ман ҳамин тавсия имконият медиҳад ки дамкутаӣ шифо ёбад. баъд чизи тавсияи дигар ҳаме ки мурчи куфта, яъне мурчро ман ҳамин мурчи куфта, ҳамин мурчи куфтаро хӯрдан дамкутаиро дур мекунад, ба кадом наве ки набошад, бо иловаи чие, яъне чӣ хеле ки агар ҳамиро мо истеъмол кунем боиси нест шудани дамкутаӣ мешавад. дигар тавсия ҳаме ки хӯрдани сир, ман ҳамин чесноке ки мегем, бо риояи фасли сол, мизоҷ ва дар ҳадди эътидол, хусусан бо сирко, ман ҳамин уксусе мегем, бо ҳамин барои дамкутаӣ нафъ дорад. баъд хӯрдани анҷир иллати дамкутаиро ислоҳ мекунад. як тавсияе ки дигаре ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, инам ба пуррагӣ ҳамон дамкутаиро нобуд мекунад. ин 5 грамм мӯи сӯхтаи инсона бояд истеъмол кардан дар кора, бо дар об илова кардан ё фарқ надорад чӣ наве ки набошад. хулос ҳамин ки агар 5 грамми ҳамина мо истеъмол кунем,
иллати дамкутаиро ба пуррагӣ нест мекунад. дӯстон дар амони худованд бошед.